Аминҷон, салому алейкум. Салому алейкум. Нағзаи шумо. Запчасти мошини оварагим бояд Тоҷикистон равон кунем. Бе проблема қабулш мекунем. Ҳозир вай мекунем. Худо хоҳад мебаремш. Дурунем шава. Бер марҳамат як пила чой мегирем. Меҳмони мо мешем. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Имрӯз ман бародарам ба Тоҷикистон автозапчасти равон мекунам ва компанияи Трансальфаро ба шумо тавсия мекунам. Аминҷон, айни ҳол дар анбори шумо, яъне ки дастклади шумо бори бисёр аст. Шумо ба Тоҷикистон чӣ равон мекунед? Нигоҳ кунед ака, ҳозир мо любой намуд бора равон мекунем. Ҳамин ҳам габаритный, не габаритный. Агар аҳамият бутем, аисина запчастиён, не коробкодам запчастиён, иҷа запчаст, иҷа оргтехника. Баъд допустим ваяй ҳаминҷа, даже беговая дорожка мегӯям, ку барои спортсменов ҳамин чизо хелеам равон мекунам. Бочка, масла, вай, борое ки барои тиҷоратай, хеле боро, агар усын ҳозир болтар равем, уҷада чие? Холодильника, стиральная машина, ҳами борои телевизор, техникаи хонагӣ ҳам ҳаста. То инаиш, допустим, вая, инаи боро печкаи хеле специални барои сауна, ҳами хеле чизои вая. То дар трезава пешивии добавки уно қафода бозичам тамоми маҳсулот барои рӯзғор, тамоми маҳсулот барои бизнес, тамоми маҳсулот барои медисина бигем, медисина фақат оборудование шад. Фақат оборудование, техникаш. Хеле медикаменти чизоша вай равон намекунем. Доруворӣ равон намекунем. Доруворӣ равон намекунем. Як чизро мехоҳам илова кунам ки охирон боре ки мо бо Аминҷон ҳамсуҳбат мекунем, Аминҷон мегӯяд мо домвеши, яъне ки мисол чизҳои хонагӣ, либос. Бисёр ҳамватанони худмон занг мезанам, мега ака границаҳо маҳкаманд, боромонро намедонем чӣ хел равон кунем. Ё ки ватан мераванд, боршон бисёри бадай, дигар намедонанд чӣ хел равон кунанд. Ба ҳамн хотир шида яке аз дастгирӣ кунем ҳамватанонро, ҳамн бори майдар. Агар не ки мо 100 кило кам намегирифтем бора. Баётон боша? Ман фикр мекунам ки 2 моҳ пас мо ба инҷа меоем ва мебинем ки махсусан ҷо барои медикамент аз Аминҷон тамоми чизро интизор шуда мешавад. ҳамаи боре ки қабул мекунем, равон мекунем, ҳамаш официально мекунем. Чизе ки разрешено, чизе ки декларатсия карда иҷозат метиҳанд, ҳамон равон мекунем. Барои бе проблема. ҳамин ҳамватанонро я дастгирӣ мегем бикунем, борои маъидашро бигирем. Не ки на кам аз 15-20 кило боро қабул намекунем. Барои ки уже 5-6 килош и фақат бори авиа мешавад. Ман айни ҳол ана ҳамин телефонро аз ширкати Алабум харидорӣ кардам. Медонам ки дар Тоҷикистон бисёр аз ширкати Алабум телефонҳо заказ мекунанд ва бо тавассути Трансальфа равон кардан метавонанд, ку дуруст аст? Трансальфа қатъиян метавонанд равон кардан, не ки камтарак процедураш вазминтаре. У отдельное вай разрешение бояд гирӣ, хеле нюансош да, чизош чие? Ҳозираш мо именно телефона ба партия калон боша, индивидуально қатъи клиентҳо гап мезанем. Яъне ки 10 та 15 та. қатъи клиентҳо гап мезанем, ҳамро ки мегирем намегирем, вай процедураш мегӯм. Не ки ала ширкати Алабума вай системашон уже налажена, вай худшон телефона рӯй мекунанд. Бисёр вақт клиентҳо мебиён, мо мегӯем ки агар телефон боша хубш бо Алабум равон кунем нақстара. Ана дигар тиҷорат, барои тиҷорат ва основном мо қатъи меорам. Мезананд мо қатъи баъд се ширкати дига ҳастанд ва ҳамун компанияҳо қатъи ҳам равон мекунанд, ҳамун ширкатҳо қатъи. Боз як саволи дига аст, ман нигаҳ мекунам борҳое ки ҳаҷм доранд, яъне ки телефони майдача то стиральная машина, яъне ки мисоли гавани грузҳои калон, да, мисоли запчастҳои калон. Боре ки шумо Тоҷикистон равон мекунед, ҳаҷмш чақа калон бояд бошад? Ҳамин боре ки фурада бидроя, мошини фурада бидроя, мо иншоалло равонш мекунем. Бовар кунед накунед, мошини гузаштамон ами чени инами кондитсионер буд. Инами чени инами будкае ки ҳозир десем, кондитсионерҳои болои крышада мезананд, ку полностью системаи вентиляционера мекунанд. Дитанам хеле равон кардем. Нархаш не ки фарқият дорад. Мо ки охай боре ки сабукай, вазнаш майдай, ҷо бисёр мегирад, вай нархаша отдельно просчёт мекунем. Вазнаша нигоҳ мекунем, ҳаҷмаша нигоҳ мекунем. Отдельно просчёт дорад. А так нархҳомон стандартне. ҳамон нархҳои гуфтагимон. 49 рубл хуҷанд, 51 рубл душанбе. Барои одамое ки тиҷорат мезананд, бошона равон мекунанд, бо арзонтар мешавад. Беҳтарин. Аминҷон, як саволи дига дорам. Шумо то ҳатто тандурам равон мекунанд Тоҷикистон? Тандур дедон. Бин як бор бинем ҳамин чиза. Ана саволи ман медонед чӣ хел аст?
ҳамин чизоро шумо чӣ хел равон мекунед ки мисли гап нашиканад? барои чӣ ки ман медонам ки фура яъне ки мошини калон бортавой раҳои Европа нестае ки раҳои Осиёи марказӣ мобайнда Қазоқистон мобайнда Ӯзбекистон баъд Тоҷикистон не ки ман медонам ки дар Тоҷикистон мо раҳо ниҳоят зурай ҳамин границаи Ӯзбекистон сар ки то Душанбе ба Ҳисор Шаҳри Нав Турсунзода раҳош беҳтарин караган ҳозир раҳоро зур караган ана то уҷа раҳо безе ман медонам ман ҳамин чизон тандуру мисли гап чизон намешиканам раҳда инами худаш примера нигоҳ кунед ҳамин боре ки ҳаҷмаш калона мешикастагия ё ки болои вай дамонда намешав болои дигар боро дамонда намешав хеле коробкада мечинем шо як индивидуально бо қатъи клиент гап зада мешавад барои ки бо инаи бора ӯзи десен инами борам хеле коробка мешавад барои ки ин шишаги медицинское оборудование ин медицинское оборудование ба ҳамун хотир ира моли коробка мекунем ки нашана ира шумо аз Москва аз адрес худтон рафта гирифта оваред ёки худашон оваранд? Не, бисёр клиентои мо ҳам клиентот чун Тоҷикистонда иштагиян ватанҷонда иштагиян занг мезананд ёки заказшона мекунанд адреси моро контактои моро метиҳанд завод ёки поставщик рост ҳамҷа меберад мо худмон выгрузка мекунем худмон аккуратно болои паледа мемонем стреч мекунем медрорем как положено мемонем хранение да места ана рӯзи фура рӯзи погрузка бор мекунем аккуратно бо складовид мекунем дуруни фурада фурара ҷавоб медиҳем мабодо яке шикана чиз ман тандур яке шикана чанд сум мест иншолло хеле гап нагӯ вале ягон чиз шикастагӣ нест хеле барам хане и сотрудникои мо ҳамашон ваян якум дуфкор накадесан ҳаракат карда ҳамин бора дуруни фурада бисёр компаниё ки ҳамин хел грузоперевозка мекунанд ку специалисти нағз надоранд бисёраш не ки коргарои мо уже и соҳада кор кардагиянд медонанд ки допустим бори вазн бояд ай поён биям бори мешикастагии сабук бояд ай боло биям чих и бор қатъи бор мони ки вақте рафтан ва резки торможенида и бор қатъи бор назананд нашкананд ё ки манёвр карданда пространство набоша ки зада брава ӯам мешиканад конечно и худаш целая наука бигем ранги русовори бисёр хуб аминҷон дуо мекунем ки борҳоятон вақти рафтанда нашиканад рафтем як тарафа тамошо кунем складтона аминҷон як савол дорам барои шумо ана ширкати шумо аз дигар ширкатҳое ки бор мебаранд ба Тоҷикистон чӣ фарқия дорад нигоҳ кунед акай бардин ҳамин хел вақти охир ширкатҳои транспортные именно Тоҷикистон бор мезаги беҳад бисёр шидаги худтон мумкин аҳамият даги бошен бисёрш чӣ хеле мекунам инами дар як дашт ҷое ки стоянкаи фурӯай инами як контейнер мондагиай пеш ҳамуда борошона ҷамъ мекунанд борои клиентура ҷамъ мекунанд таги барфу борон чия ҳамунҷа мемонад кай ки як фура боршон ҷамъ мешавад баъд мегиранд равон мекунанд якумаш ки условия моро худтон дестем ки склад дорем иҷа отдельно охрана дорем по периметру камера ҳама загия ки чизе шид нашид ҳамаш под охранау нигоҳубинай ана дигин моменте ки аҳамият додем ҳамин боро ки мо меёрем ягонташ заминда мондагӣ нест ҳамаш паледа как положено ки баъд бисёр ҳамин ширкатҳо клиента мегӯянд ки се рӯз пас бортона биёрен се рӯз пас мошин меравад ё ки ҳафта пас мошин меравад не ки по факту то як мошина бор накунанд пур накунанд ҳеҷ ҷо намераванд баъду клиент занг мезанад як ҳафта ду ҳафта се ҳафта як моҳ олиам борш нарафта аминҷон яъне шумо гуфтан мехоҳед ки яъне мошини шумо фура шумо пур нашташ мошина равон мекунед иншолло мо ҳамин ҳаракат мекунем ки ай 7-8 рӯз максимум 10 рӯз зиёд нахапем бори одаморо мешавад ки се рӯз пас разу равон мекунем инами рӯз овардан пага уже равон мекунем ӯам бо ай фура завис мекунам фура ай Тоҷикистон бояд бия выгрузкаш кунанд мо бо борош кунем ҳам хел ҳаракат мекунем ки клиент як моҳ ду моҳ наиста баъд яке аз чизо барои ҳамин тиҷоратчиёи худмон хубиш бо мо кор кардан чия мо ҳамин чӣ кор мекунем дуруни қонун да мекунем айрӯи қонун мекунем иҷа ҳамин нархе ки мо да метиҳанд 49 рубл хуҷанд 51 рубл душанбе 1 кило борон 1 килош агар ҳисоб кунем ҳамин дуруни ҳамин нархда полностью ҳамаи чӣ медрояд сари ҳамватанои худмон дард намекунад ки ина ҳозир мебиёрум бора упаковкаш отдельно вайш отдельно иш отдельно барои ки як хел ширкатҳо ҳам хел мекунанд мегӯянд ака 40 рубля ёки 35 рубля 25 як намедонам нархошон ваяй ҳар хела ина биёрем мебарам ана баъд бора меорам акаш иши ха мешавад страховкаш як фоизи дигааш вайш ихел мешавад 80 рубл сари 1 кило 70 рубл сари 1 кило хаяк клиент уже оварда вай мебиёра уже метиҳад ки маҷбур шудагия иам тоже неправильно аммо да ҳамаш медрояд ҳамин дурунда бисёр одамоа медонам ки боррои карагиян
баъди бор роӣ карданашон як моҳ бор мекаванд як хелаш бор зада шикастагие ауда бисёр 4-5 рубл зиёдтар сипорӣ мисоли гап сервис ниҳоят дар вазъи баланда сервис аминҷо ман нигоҳ мекунам беғайр аз ман ин борҳои хонагӣ бо маҳз бо шумо фикр мекунам тиҷоратчиам кор мекунам барои чи ки борҳои тиҷоратӣ ниҳоят бисёр доред бале и дарай и ака дарай инам ё даран иҷа я пале дарай оли оуна уҷудам пале дарай фура гузаштагӣ 4-5 палет фақат дар буда ҳам хел бори тиҷорат бисёра одамои тиҷорат хати машғул ҳастанд пеши худмон мебиям як случай нақл мекунем бисёра чӣ хел мешава бисёр ҳами компанияи ширкат ака бисёра ҳар кас фура хича гирифтагӣ бо ҳар ҷуда бор ҷамъ мекунад равон мекунад мегӯянд ки мо бортона 100% мебирем не ки бора неофициально мебаранд контрабанда вори через Қирғизистон медруран ина бизнесмен пул сарф кардаги борша оварда меспора ана ки у одам мегира через Қирғизистон мебара таги риск таги якимш таги риск не дай бог худо нишонати агар ки яки мошина ман кунам проверка да буғалта полностью метавонад конфискация кунад 20 тонна ки охай вай документ надора ура полностью давлатӣ мекунад тиҷоратчӣ мемона бе вай одаме ки бора равон мекунад таги балову баттар мемонад тамом дига таги проблемам хигу мешава мерава баъд тиҷорат официально агар ки надоранд тоҷикистон дровардан ҳозир тоҷикистон дар чӣ бори медрои бояд декларатсия дошта боша ҳуҷҷат қайд дровардагӣ боша агар беҳуҷҷат боша вай бозорда фурӯхта наметавонад боша аминҷон бояд саволи дига дорам дар инҷа бисёр борҳои тиҷоратӣ бисёри баланд дар инҷа барои чӣ тиҷоратчиҳо маҳз шуморо интихоб мекунанд мо ҳар як клиента ҳамин гуфти урусҳо чӣ дорем индивидуальный подход дорем ака сервис ташкил мекунем хидшона ҳурмат мекунем муомиламона нағз мекунем боршона ҳурмат карда қадр карда ҳамин нигоҳ мекунем барое ки бори мардумай амонатай мода меспоранд ба ҳамун хотир баъд яке аз плюсҳои калонаш дар чиай ҳамин тиҷоратчиҳо кае ки бора қатимо мебаранд боршон мерава официально декларатсия кардан медрояд тоҷикистон бозорда ягон проблема надоранд фурӯхтанда ҳозир ҳамин тоҷикистонда чӣ борира ки медорӣ агар қоғаз надошта боша агар ки декларатсия надошта боша инвойс официально дровардагӣ набоша проблема бозорда қабул намекунанд борта қабул намекунанд ана дигар компания ҳаст компания ки неофициально бисёрш мебаранд через Қирғизистон мебаранд бора таги проблема мемонанд барои чӣ қоғаз надоранд документация надоранд контрабанда вори мебаранд через Қирғизистон худо нишоната агар ҳамун бора маҳан кунанд проверка да буғалта ҳамун фура чизе ки ҳамун дуруни фурада полностью конфискатсияш мекунанд ҳамаш давлатӣ мешавад тамом и қадар тиҷорат и қадар одаме ки дурунда бор дора ҳамаш давлат мешавад беҳеч мемонад ҳамун одамое ки бурдан таги проблема мемонанд ҳам ио баъд ана як тиҷоратчиё бахшиш вай кардам кае ки официально неофициально медроранд бора бозорда борошона қабул намекунад мега ака ягон спордагиен ки налоги ҳамира официально таможня гузаштагӣ ё не надошта боша дига у бизнесмен сарша меқапа мега и ман ҳозир куҷо кунам ҳеч ка намегира бори мара ҳеч ка намехарам майра чӣ кор мекунам дар сарам мезанам и хеле проблемаш ҳастай ҳамин проблемада касе ғалтидагия товба кардагия барои официально как положено мекунад не ки одаме ки и балода оли ғалтидагӣ нестай шатаи и кора хӯрдагӣ нестай ҳамун контрабандавори камкам бурдаистанд хай дар охир мехоҳам савол диҳам ки и запчастие ки ман ҳозир роӣ кардам барои мошин кай мерасад иншоаллоҳ пагаи дига погрузка дорем боруш мекунем первым рейсим бортон мерава мерасад ягон проблемаш нест хонобод бошем хуб ака рама